I'm not playing, but the game is still on. Play with 1xBet. Салому алейкум ба ҳама касое, ки дар канали Шонтичи подписаться кардагиянд ё ки кардагӣ нестанд. Ҳамаи мо хабар дорем як воқеара: духтараки 5-солае, ки дар Россия кушта шуд дар дасти як ҷавони ноҷавонмард бигем. Ин кор барои ҳар як, махсус барои ҳар як падар, ҳатто тасаввур карданаш қине. Ба фикри ман, шахсан худи ман фарзанд дорам, духтарчаи 5-сола дорам. Бовар кунед, ҳамин чиз беҳад тасаввур карданаш қиин буд, ки мо хостем як суруд баҳри ҳамин одам бибахшем ва иншолло дар ҳаққш бо ҳама каса дуо мекунем. Иншолло, ки дуогӯи падару модараш мешавем, ки Худованд сабри ҷамилшон насиб бигардонад. Дуогӯи ҳам духтарак мешавем, ки Худовандо, иншоаллоҳ, ки дар биҳишта ҷош. Ба ҳамин сурат репи майдак якчанд қача гӯш мекунем. Эй гули нав рӯида дари гулзори беасар, ҷо наёфтӣ, иншолло, дар биҳиш мешкуфӣ ай сар. Эй гули таги хок шукуфта натонистӣ болода, барое ки рӯи диву тира моҳ расид болода. Эй гули 5-солаи оча, ту қоқ шидӣ дар баҳор, бигзор қоқ шавад дасте, ки тура кандаи гулзор. Эй Ҳувайдо, эй тифли бегуноҳ, надида дунё, нолаи очаи ту оламакат гирён. Ту дар рӯи дастошон рафтӣ бозӣ карда қатишон, не ки ба тобут омадӣ ту ба ҷисми беҷон. Сабри ҷамил хоҳонем бар падару ҳам модарат, модаре ки орзу дошт бина таги чодарат. Гули орзуҳои мо дар рӯи қабри мо мерӯя, падар мешкана ай даруну модар хун мегирия. Модар хомӯш намеша, падар ором намеша, идо паси панҷара нашина ҳаром намеша. Неки садофарин ба ӯ падар, ки дилиш чокай, ҳар касе мешнава и хабара, уже да шокай. Тоҷикистон, дуо ки, ай Худо мадад талаб ки, номи ӯ марди номарда шиниди, пас лаънат ки. Ҳар падаре, ки фарзанди майда дора гамада, ҳами кора метона ақаллан тасаввур карда. Коре, ки тасаввур карданаш кинай барои мора, имрӯз дар ҳақиқат расид ба сари. В общем, нами хеле репа, бародаро, интизор мешавем рӯзҳои наздик ба хотири дастгирии падару модари ҳами одам. Шахсан ай дасти ман ба ҷуз реп ҳеҷ кор намеояд. Ҳама касае ки, ҳама дар ҳаққш дуо мекунем, дар ҳаққи ҳами духтарак, дар ҳаққи падару модараш, ки Худованд сабри ҷамилшон ато бигардонад ва бо мо бимонен, ҳамкориҳо мо давом медиҳем.